чеҳраҳои мондагор. албатта Куруши Кабир аз забткомону ҷаҳонкушоёну қудратталабоне мисли Чингиз, Теймур ва ҳатто Искандари Мақдунӣ ба лашкаркашони араб тафовути куллӣ ва ҷиддӣ дошт. ӯ ҳеҷ гоҳ ба қатли ом роҳ намедод. дар ҳамон давраҳои аввали инкишофи тамаддуни башарӣ риояи ҳуқуқи инсон ва адолату инсофро аз ҷумлаи аслҳои давлатдорӣ медонист. эъломияи ӯ аз дурандешӣ ва хиратмандиаш гувоҳӣ медиҳад. ӯ бунёдгузори давлати нахустини муназзам ва мутамаддини инсонӣ буд. ба ҳар ҳол аз сабақи мусбате ки Куруш дошт бояд ибрат гирифт. ӯ ориёие буд ки озодиро беҳтар аз ҳама чиз медонист ва душманони асиргирифтаашро ба ғулом табдил намедод. муаррихони юнонӣ шаҳодат медиҳанд ки ҷасади Курушро баъди 1 соли маргаш писараш Камбуҷия бо баҳои гароне харида дар вилояти Форс дар шаҳри Посоргот, пойтахти нахустини империяи ҳахоманишҳо дафн мекунад. мақбараи Куруши Кабир то кунун чун нишонае аз он рӯзҳои кӯҳан пурра ва беосеб маҳфуз мондааст. Искандари Мақдунӣ ба сари қабри Куруш дар Посоргот 2 маротиба рафта буд ва ин ҳодиса дар сарчашмаҳо зикр гардидааст. ҳамин тавр ҷанги Куруш бо масагетҳо ба таври фоҷиявӣ ба анҷом расид. дар бораи ҳодисаҳои баъди ин муҳориба рухдода ягон хел маълумот нест. мо намедонем ки масагетҳо аз ин ғалабаи худ чӣ манфиат ба даст оварданд. Камбуҷия ки баъди марги падараш ба тахти шоҳаншоҳӣ нишаст, дар ин минтақа ягон хел амалиёти ҳарбӣ бар зидди масагетҳо нагузаронидааст. эҳтимол баъди ин муҳорибаи хунин ки дар он масагетҳо низ бояд талафоти калон дода бошанд, байни тарафҳо сулҳ ва аҳдномаи ба якдигар ҳуҷум накардан баста шуд. дар бораи ҷанги Куруш бо масагетҳо ҳанӯз дар давраи қадим ривоятҳои зиёд ва гуногун пайдо шуда буданд. имрӯз ҳам дар тамоми мақола ва рисолаҳои ба таърихи давлати ҳахоманишӣ бахшида шуда ин ҷанг ба тафсил таҳлил шудааст. бояд дар назар дошт ки сабаби шӯҳрати ин ҷанг танҳо дар марги фоҷиявии Куруш буд. подшоҳи ҷаҳонгир ки то ин муҳориба чандин кишварҳои зуру тавоноро тасхир карда ҳеҷ шикасте надида буд, дар муҳориба бо як қабилаи саҳронишин ба ҳалокат расид. ин гуна фарҷомро ҳеҷ кас мунтазир набуд. аммо аз лиҳози сиёсӣ ҳарбӣ ин ҷанг барои давлати пурзури ҳахоманишӣ ягон оқибати фоҷиявӣ ва ҳатто ҷиддӣ надошт. баъди ин муҳориба масагетҳо ягон бор ҳам ба қаламрави ҳахоманишиён ҳуҷум накарданд. манзур аз ин суханон он аст ки мо набояд ба ин ҷанг аз будаш зиёд баҳо диҳем. дар мавриди шахсияти Куруш бояд ёдовар шавем ки ҳамзамонони ӯ ба фаъолияти сиёсию ҳарбияш баҳои баланд доданд. беҳуда нест ки рӯҳониёни Бобул ӯро фиристодаи Худованд Мардук, яҳудиён фиристодаи Худованд Яҳво ва юнониён сиёсатмадори бузург номиданд. олимони муосир дар бораи ӯ ҷилд асарҳо офариданд. албатта мо набояд хизмати шахсиятҳои таърихиро аз будаш зиёд карда ба иғроқ роҳ диҳем. аммо Куруш бемуболиға ба ҳама гуна бузургдошт сазовор аст. барои тасдиқи ин фикр мо аз фаъолияти ӯ метавонем мисолҳои зиёд орем, аммо бо чанд мисол иктифо меварзем. баъзе муаррихон сабаби ба осонӣ шикаст ёфтани Бобулро аз сиёсати яктарафаи шоҳи Бобул набонид афзудани ихтилофоти дохилӣ ва норозигии рӯҳониёни кишвар медонанд. шоҳони Бобулу Ошур ба намояндагони миллатҳои зердаст зулму ҷафои беадад намуда, эътиқоди динӣ ва ибодатхонаҳояшонро поймолу ғорат менамуданд. барои мисол намунаеро аз катибаи шоҳи Ошур Насирбол меорем, то сиёсати бебақои ин давлати абарқудрат ва иллатҳои зуд шикаст хӯрдани он аён гардад.
ба фармундаи Ашур ва Иштор худоёни бузург ки ҳомиёни ман ҳастанд бо лашкариён ва аробаҳои ҷангии худ ба шаҳри Гиною ҳамла бурдам ва онро ба як зарби шадид тасарруф кардам. 600,000 нафар аз ҷангиёни душманро бедиранг сар буридам. 3,000 асирро зинда тӯъмаи оташ сохтам ва ҳатто якеро боқӣ нагузоштам то ба гаравгонӣ равад. ҳокими шаҳрро ба дасти худам зинда пӯст кандам ва пӯсташро ба девори шаҳр овехтам ва аз он ҷо ба сӯи шаҳри Тилло равон шудам. мардуми ин шаҳр аз дари аҷзу илтиҷо дар наёмаданд ва таслими ман нашуданд. лоҷарам ба шаҳрашон юриш будам ва онро гушуда ва 30,000 нафарро аз дами теғ гузарондам. бисёр нафаронро дар оташ кабоб кардам ва асирони бешуморро дасту ангушту бинӣ буридам ва 1000 чашм аз коса ва ҳазорон забон аз даҳон берун кашидам. аз ҷасади куштагон пуштаҳо сохтам ва сарҳои бурида ба тоқҳои шаҳр овехтам. аммо Куруши Кабир сиёсати оқилонаи давлатдориро пеш гирифта, эътиқоду ақоид ва дини миллатҳои ғайрро эҳтиром мегузошт. ӯ ба ҳар кишваре ки мерафт, худоёни мазҳабҳои мухталифро ба расмият мешинохт, худро ҷонишини қонунии подшоҳони бумӣ эълон медошт ва аз рӯи расму русуми онҳо подшоҳиро мепазируфт. беҳуда нест ки рӯҳониёни Бобул ӯро ҳамчун писари худои олитабори бобулиён Мардук муаррифӣ намуда, ба тахти шоҳӣ нишастанашро бо хушнудии тамом истиқбол намуда буданд. ба ибораи имрӯз сиёсати давлатдории Куруши Кабир 2500 сол аз ин муқаддам ба тарзи давлатдории дунявӣ асос ёфта буд. шояд яке аз сабабҳои шӯҳрати ҷаҳонӣ ёфтану империяи абарқудрати замони худ шудани давлати Форс дар пеш будани ҳамин сиёсати давлатдории дунявӣ нуҳуфта бошад. дар айни ҳол бояд зикр намуд ки Куруши Кабир зимни сиёсати давлатдорӣ ва тарзи дунявии тафаккур ҳадафҳои кишваркушоӣ ва густариш додани иқтидори рӯзафзуни империяи Форсро пеш мебурд. ба қавли муаррихони аҳди қадиму ҷадид, Куруши Кабир қабл аз ҳуҷум ба Бобул дар симои савдогарону тоҷирон, рӯҳониёни мазҳабҳои гуногун ва дастаи ҷосусони давлатӣ тарғиботчиёни сиёсати худро ба он ҷо интиқол дода, намояндагони миллату мазҳабҳои азияткашидаро қаблан ба империяи ҳақоманишиён дилгарм месохт. Куруши Кабир алалхусус нисбат ба миллати Бани Исроил ки аз замони Бухтунаср дар асорати давлати Бобул буд, меҳрубонӣ ва инояти зиёде кардааст. ӯ ашёҳои гаронбаҳо ва зарфиёти тиллову нуқрагинро ки ҳангоми хароб намудани маъбади яҳудиён дар Байтулмуқаддас ғорат шуда буд, ба ибодатхонаи яҳудиён бозгардонд. гузашта аз ин, бо иҷозаи Куруш беш аз 42,000 нафар яҳудӣ аз ҷумла 7,000 ғуломону каниз барои таъмиру таҷдиди маъбадҳои Байтулмуқаддас раҳсипор шуданд. аз ин ҷост ки эҳтироми паямбарони Бани Исроил ба Куруш хеле зиёд буда, номи ӯ дар китоби муқаддаси онҳо зикр шудааст. Куруши Кабир дар айни ҳол маъбадҳои Бобулистон, Ошур ва Эламро таъмир намуда, ба онҳо назру ниёз ва қурбониҳои зиёде нисор месохт. халқиятҳои мухталифро барои баргаштан ба ватани аслиашон рухсат медод. вале бо вуҷуди ҳамаи ин, ҷавҳари зӯроваронаи империяи ҳақоманишиён ва сиёсати бузургдавлатии онҳо боқӣ мемонд. чеҳраҳои мондагор.